ҳастем, ки ҳамин аризаи даъвогие ки пешниҳод карда шудааст пурра қонеъ карда мешавад аз ҷониби суд. Барои ин ки аз тарафи мо ҳамин он далелҳое ки расонида шудани зарари маънавиро тасдиқ мекунад ба суди ҳарбии гарнизони Душанбе пешниҳод карда шудааст. Гуфтан мумкин аст ки бо ҳамин аризаи даъвогӣ ҳам волидайни Раҳматову ва мо ҳамчун намояндагони ваколатдори онҳо ду мақсадро пеши худ гузоштаем. Якум барқарор кардани адолати иҷтимоӣ, яъне рӯёндани зарари маънавӣ, он зараре ки ба худи ҳамин оила расонида шудааст, ва дуюм пешгирӣ кардани чунин ҳолатҳо. Мудоме ки вазорати мудофиа ҳамчун ҷавобгар баромад мекунад ва аз бюджети худ чунин маблағҳоро пардохт мекунад, аллакай барои пешгирӣ кардани онҳо як маъракаҳои муҳиме гузаронида мешавад. Пешгирӣ кардани чунин муносибатҳои ғайриоинномавӣ, шиканҷае ки дар қисмҳои ҳарбӣ айни ҳол ҷой дорад. ҷоизи қайд аст ки дар ҳақиқат вазорати мудофиа бисёр қадамҳоро барои пешгирӣ кардани чунин муносибатҳои ғайриоинномавӣ гузошта истодааст ва дар ҳақиқат бояд қайд намуд ки кор вобаста ба баланд кардани ҳифзи иҷтимоии хизматчиёни ҳарбӣ на танҳо Раҳматов Фирдавсӣ фавтидааст ва дигар хизматчиёни ҳарбӣ ҳимояи иҷтимоии онҳо камтар суст ба роҳ монда шудааст ва вақте он омадааст ки хизматчиёни ҳарбие ки дар шароитҳои махсус адои хизмат мекунанд ва ҳангоми хизмати ҳарбӣ саломатии худро гум мекунанд ва аз ҳаёт маҳрум мешавад, бояд ки ба таври дуруст ба тариқи иҷтимоӣ аъзои оили онҳо зери ҳимояи махсус гирифта шаванд, ҳимояи иҷтимоӣ.